ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. ҳозир ма барои шумо анамин аз корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза дуюм ряд анамхе болиштакои гулдузиву зардузӣ ва анамхе фасонора ба навор гирифтагиюм. И барои арӯсо бисёртар анами кручокиян беҳад фасон анами болиштакое ки шумо мебинед барои арӯсо ино сар мешавад нархшон аз 30 сомон парш то қиматаш аз янамин ваё 60 сомон ай зардузиҳои фасонош. ина марҳамат парша дар назар дорум. ина бо ҳаста ино 30 сомон 35 сомон нархи якпари амин болиштак. на касе ки хоҳишмандай нависед ба мо ба шумо мисол агар ягон либоси арӯсиам ки харидед якҷоя када аз анамиёям мегирем. инаи қисми болобдагиё қиматош ами айзарошон тозаяй болиштакора анабад вайш ряди дуюмуш бо арзонтарай. чӣ хеле гуфтум нархошон аз ҳама арзонуш 30-35 сом сар мешавад то ами 60-65 сомона. болиштаи калонуш ҳастай калонош 70 сом зардузиёш мисол гулдузиёш бо арзонтаракай 50 сом 40 сомам хеледа болишти калон ҳаст. инчунин барои болои диван анамхех фасон кардагӣ иране ки намедонам парша гуфт ё донаша гуфт ки 50 сомонай. ҳамеша аниқ кардан дар кор. агар ки хай харидор бошед дар кор бошад гап занед ма бо миём аниқ мекунам ки нархи ам 50 сомон нархи донаша ё ки парш. ини тарафа бинед поповзадагӣ 65 сом 60 сомон 70 сомон ам хелайда қиматаш. дар иҷа бошад дӯстони азиз. и аз беруни бозор рӯ ба рӯи сеюм дарвоза аз тарафи пажаркая иҷа пахта мефурӯшанд. яке аз подписчикони мо синтифон пурсидагӣ буд. ина марҳамат синтифон нархошон ина дар як ҷо дидам 30-35 сомон буда 1 килош. инаи пахтаҳои дигар бошад нархаш аз 15 сомон 1 килош сар мешавад то 35 сомона. ина иҷа як ҷои дига да синтифон дидам 28 сомон килош. а дига пахтаҳо бошад дӯстони азиз чӣ хеле гуфтум аз 15 сомон сар мешавад то 35 сомон. и 35 сомон и ваяй медицински пахтаҳо 35 сомон. и хе пахтаҳое ки ина барои курпачаҳо истифода мебаранд 15 сомон 18 сомон ҳам хеле нархошон килои нархи 1 килош. хулас биёед бинед бо худтон дӯстони азиз.